братчикара мегу братчика родной бади хуни бовар мекини солои 80 қатиам братчика камаз доштем контейнерам хели пури оружия буд ҳами гудак пеш бромадагири ҳами игрушка оре оружия падара мекардем бовар мекини брата сағиратра ягон кас маҷбур мекна ин қадар дуруға мекни сағира соло 80 ту да проектам набуди чува да любой чақчақи ма да байниш ҳамихта десан мегири парашют қати мефрӯӣ дига да ҳам пешти ма вообще базари намекунам сомехонае ки да радиои ҷаҳон шуморо гӯш кунам бале хай камтарак шаку месароед оҳанги дили зури ма захми тана шава пироҳанги хунини ма мара капан шава рӯзе раса ки ту назар андоз ба мазури ма леки наёби ту дигар саманак дар бегир гандум соли баҳо сабзаш як ваҷабае тезтарак мо айнолёса бигӯ тезтарак мо айнолёса халос шаве Chino, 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 chino.